Ассаляму алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бардорони азиз, ҷавонони азиз, модарон, падарони азиз, Аллоҳ ҳар яктаи шуморо раҳмату мағфиратша дар ин дунё ва охират насиб бигардонад. Балки тӯли иқа сол дар бари ниёзмандо ҳастем, кӯмак мекунем дар зборо ва закоти мол метем. Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло ҳар яктаи шуморо хайри дунё ва охирата насиб бигардонад. Аллоҳ дар умри шумо бараката насиб бигардонад ки ниёзмандоро кӯмак мекунем. Як ояти каломуллоҳ дар ёдам зад ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло дар Қуръон сураи Мунофиқун мега ки дар роҳи Аллоҳ хайр кунед аз онҳое ки ман шуморо додам, луқмаи ҳалол, сарват, пул додам, аз онҳо хайр кунед то он даме ки марг ба шумо қариб меояд. Вақте ки марг қариб омад, ба мегӯем ки инсонҳое ки хайр накарда бошанд, мега о Аллоҳ, мара як вақт бите ки ман баргардам, муъмини воқеӣ бишам, худотарс бишам ки дасти ниёзмандоро бигирам. Аммо о вақт садафсӯс уже марг суроғи мо омад. ба ҳамон хотир ҳозир дар қайди ҳаёт ҳастем, шароит дорем ки як каса кӯмак кунем, дареғ надорем бардораи азиз, балки инсон рӯзи қиёмат пешгоҳи Аллоҳ мехезад бо амалҳои солеҳш. мо дар ин дунё тӯшае ба назди Аллоҳ мебарем, амали солеҳ, хайру эҳсон, некӣ, намоз, рӯза, амалҳои солеҳ. барои ҳамун аз мани бандаи пургуноҳ, аз мани бандаи заиф ташаккур ва ҷазакумуллоҳу хайран ҳар яктаи шуморо. Аллоҳ баракатон мудад. мо аз шумо ва ҳамаи бародарое ки кӯмак мекунанд ассалому алайкум мардон ва хаворони гиромӣ, умедворам сиҳату саломатед иншоаллоҳ. Мардон ва хаворони гиромӣ, мо рӯзи ҷумъа збор шуда будем барои онҳое ки ҳақиқатан эҳтиёҷ ба кӯмаки продукта доранд ва то имрӯз чӣ қадар маблағ дар мо картҳо ҷамъ шуд ва чӣ қадар оиларо кӯмак кардем нишон медиҳем иншоаллоҳ. Мардон ва хавороне ки боз мехоҳанд кӯмак кардан дар ҳамин иқдом бо мо ҳастанд ва мехоҳанд кӯмаки худшона дареғ надоранд ва кӯмак кунанд, марҳамат, ман номерои картаро мегузорам. бисмиллаҳ кӯмак кунед ки чӣ қадаре метавонад, 10 рубл, 20 рубл, 100 рубл, қудрат ба тавоноӣ иншоаллоҳ. ва як бародар 28000 сомон пешниҳод кард ва дар ҳамин 28000 сомон тақрибан 36 оиларо кӯмак расондем ба продукта. аллоҳ аз ин бародар розӣ бошад. аллоҳ субҳанаҳу ва таоло чӣ мушкилӣ дорад паси сар шавад ва дар тиҷораташ аллоҳ баракат битад. бародарон ва хавороне ки кӯмак кардан мехоҳед худатон, мо спискаи оилаҳо ҳастанд, иншоаллоҳ пешниҳодтон мекунем, рафта худтон агар хоҳед кӯмак расонед. агар ки мехоҳед сидқан ба хотири аллоҳ кӯмак кардан ва касое ки наметонанд, мақсад имкони вай кардана надоранд, мо номерои картаро боз дар инҷа мемонем иншоаллоҳ ки чӣ қадаре метавонад, 10 рубл, 20 рубл, 100 рубл, қудрат ба тавоноӣ. иншоаллоҳ ки ин иқдома мо мехоҳем давом додан гирем ҳар рӯзи ҷумъа ва имрӯз ки ҷумъа нест, иншоаллоҳ ки мо то рӯзи ҷумъаро боз як бори дига мехоҳем кӯмак расонем иншоаллоҳ.
بارک فیکم. با دعا باشین، دعا را در حق ما فراموش نکنید. سلام علیکم و رحمت الله.